бахшиш ҳозир ман шумода мегӯм барои чӣ ман ина гирифтам. Ман барои ина гирифтам ки ин тамоман ман дар ҳаётам дар Тоҷикистон надидам ки чунин тоқира касе истифода бара. Ман ба хотире гирифтам ки ба ягон минтақа дахолат надорам. На ҳисори, на кулу. Марҳамат, ман донистам. тоқи лақайо меган. Узбекон лақайо. Фаҳмиди? И тоқи ба ҳамун миллат и вай дора. Ба турку мекунанд аса бошан ин. Турку мекунанд. Ина и тоқи барои вай дор таълуқ дора. Ваҳ, ин лақай. Лақайо. Лақайо да ман ман шуда. Зебида? То барамон мехостем ки як навбардорӣ кунем, камакак пешкаши мардум кунем. Пешкаши раҳмат. Ё ҳамашон дар ҳамин шаҳри Ҳисор ҳамин вақт нашо ё ки ягон чи овардагӣ ҳастем. Не манам не ҳамёро ҳамаш мардои Ҳисор кадаги ман. Ҳамаш ман кори дастӣ. Ҳамаш кори дастӣ ҳастанд, а? Ман тоқиё. Тоқи дорем шумо. Тоқи мардона аз замна дар чӣ хел фарқ мекунад? Ман мардона, ман ино тоқи мардона, ман ино мардона. Ман растаки хмо мардона. Ман иша мардона, ман и помири. Мардона ё занона? Ман барои ҳамин рай кардам ки мардум метавонанд ҳамина истифода баранд. Метавонанд мардум метавонанд ки дар сар кунанд, барои чӣ ки тоқи фарқш нест, мард мекунад, зан мекунад. Ман бу сабз шамасай дешир кучана. Я мардона ина. Мардона помири. И помири. Яъни Бадахшони аз Кӯҳистони бема. Тоқи ман мардона ина. Ина мардона. Мардона. А кадом тоқиё ба мардуми ҳамин Ҳисор таълуқ дорад? Ё ки мардуми тоҷики худмон. Тоқи ман. Миллат на ин ки Кӯҳистони танҳо мақсад ман и хел шаҳри бигем дар шаҳр истифода бурда баша. Сабз нест. Ман тоқи Ҳисори ман. Ба ҳамин мардуми Ҳисор таълуқ доштагиш. Фарқ байни ино чи аст? Пеш ҳамин тоқиё мисол фарқ набуд ки сабзаи, кабутай, сурхай. Фақат ҳамин шерспачадор ҳамин мекардам мардуд аз сарашон. Мардуми Ҳисорзамин. Мардуми Ҳисорзамин. Баъд гулам медухтанд. Ман хеле гулдузиё мисол ман хеле гулдузиё кардам. Ман медонистам ки бисёртар мардуми хатлон, яъни ба мардуми кӯлоб ҳам хеле тоқи ҳам доранд. Доранд ва ё гулошон бо дигар хелтар. Фарқ мекунанд. Фарқ мекунанд гулошон. Ман гулои мисол хатлон дигар хела, Ҳисор бо дигар хела. Бо фарқ мекунанд байнашон. Беҳтари айнаш бач. Чи? И тоқи барои мардҳо яйна. Мардҳо ҳастанд, фарқе надорад ки мепӯшанд. Дар хона мемонӣ, куҷае ки равӣ тоқи? Беҳтарин аст. Беҳтарин. Тоқи сари хеле дар ҷоя медонӣ? Не охи, ҳамин ҳоз ман гирифтам, медонӣ барои чӣ гирифтам? Бахшиш ҳозир ман шумода мегӯм барои чӣ ман ина гирифтам. Ман барои ина гирифтам ки ин тамоман ман дар ҳаётам дар Тоҷикистон надидам ки чунин тоқира касе истифода бара. Ман ба хотире гирифтам ки ба ягон минтақа дахолат надорам. На ҳисори, на кулу. Ман шумо гӯям сири тоқира. Марҳамат, ман донистам. Тоқи лақайо меган. Узбекон лақайо. Фаҳмиди? И тоқи ба ҳамун миллат и вай дора. Ба турку мекунанд аса бошан ин. Турку мекунанд. Ина и тоқи барои вай дор таълуқ дора. Ваҳ, ин лақай. Лақайо. Лақайо да ман ман шуда. Не хшу зебида. Зебида? Чанд дадем? Хайх насиб. Ман дорам ҳамаш мана бини. ин аку маъқул шид ки ман мақсад шаклиш тамоман дигар хеле. Худо нигабон тамоша раҳмат афаҷон. Дӯстони азиз, тоқи мана бинед.